Нарас. Рӯз бахайр, дӯстони азиз. Мо бор афзодем берун. Биё рафтем. Буда, Фариза. Чира? Нарас. Гулои хушрӯ. Дар пеши хонамона. Нарасе. Нарас. Чӣ хеле кардем? Чӣ хеле кардем? Рафтай хонашон. Илоҷи иро наёфтем. Имрӯз мороженик харидем. Хай соз шидаю. Мороженик харидем. Шин охираш я духтарак гул додак шидара. Ака барем ососта тарафаки хона. Гулши дастараш мондем. Чуҷара. Нарас холи хона омадестем. Хариб расидем. Бо ини нағма кадом омадестем. Победили кадом сар. Буромаданда. Тимаваш я магазин брем бозорчо бе. Фаризаро ховш бурд ва хов кардем, икити грех судем. Остак. Дӯстони азиз, мо хона омадем. Клубники арзон буда, кило 6. 6 меғалтида, 7 тамиқа. Майда майда буда, лекин барои варени мешуд. Барои варени соза. Амиро варени мекунам. Инҷа шакар гирифтам, макарон, тухм. Инҷа 39 сум, инҷа 35 сум бозор, деҳқон бозор рафтем охир. Бо нами баргали гирифтам, баргалиам арзон шуда. Агар насиб боша галупс мекунем. Не. Олиам Фариза наким нахеста буда. Оз як аср шидага аср намоз мехонем ва ира гирифта варени мекунем. Чанд меша ба фикр ман 2 литр зиёд мешада. 3 литр меша. Амхали агар маҳаваша намебурдам, мумкин ина чизоро намехаридам, дута мехаридам, меовардам, мешид барои ки варени кадан сирамно дар кора. Намехел ҳозир бо варени кунем, бо нишон метиҳем. Тои азиз, мо иро ба даст ҷудо кардем. Намехел худаш ба худаш об ровард. Ҳозир шакар накардем, шанаколи. Инҷа Фариза хеста. Намаваш. Ҳозир шакар мекунам ша. Намехели шакар дохтум ша. И шакар инҷа 2 кило гирифтагиём. Амира нима ним ша андохтум. Нима ним ша андохтагиём бугем чи? Намехели ҳозир то об шуданша места, баъд меандозум, меҷӯшонам ша. И бега бо нони гармак пухтем, намехел. Насиб боша. Ҳозир баъди нонома пухтан чира. И даф беҳад обшу бисёр шуд, на шакараш оли оби об нашуда. Чи? Ида об намендозум. Ушта як бакал об дохта будам. Уш иқа об набароварда буд. Барои мо ида намедозум. И даф. Хеле ва меҷӯшонам шамута беоб. Ина мондум болои пилтада. Ку як ҷӯш биёяд. Намихел. Ҷӯш биёяд, таф када, хеле ранги шир дам мекуна. Ку ям хел меша, агар касе накардагӣ боша. Дам мекуна, агар иқа хавот иқа хападан бести, аёдат буброя мереза ҳамаш ранги шир бурим. Барои мо бояд айни амира каданда ҳушёрак бошида. Хел ҷӯшид бо нишон метиҳад. Қариб ҷӯш омада, ина ҷӯшид эста кам кам. Хеле ҷӯшидан мегирад, пеноша нагирифтӣ ва дам мекунад. Хеле яблуковый босози. Вой сар меша намерезада, хеле агар нарасиша мереза, дига дам мекунад. Барои дар пеши шиштам анҷа яке мереза гуфта. Нигоҳ чӣ хел дам кадестай, як бора бисёр шидестай, кафи холе шида, инам хеле каф буроварда мегира. Агар ами хел наковӣ, мереза ами дегит. Аловшай қак паст кардум, бояд аловшам паст кунӣ, алови баландам хел меша. Неистода пенкоша гирифтаистам. Намихел тайёр мекунемша, то рангаш дигатар шидана меҷӯшонемш. Имада маъқул шид и клубника, барои ки намедонам, домашняя ба фикрам, парник нестай, хеле клубники об дора, ки хушрӯ худаш об овард, овам надохтамша. Намихел, дӯстои азиз, дар инҷа блога ба поён мерасонам. Ҳатман ки пага нишон метавонем чира варенира дар банка гирифта чӣ хел омад. Намихел қариб ки қариб тайёр шуда. То видеои оянда.